иброҳим холзода сафедпӯше ки имрӯз ҳамаро қоил кард дар чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон байни ҷавонон ва Мустафо Раҳматуллоев аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон барои медали тиллои чемпионати ҷудои мамлакат байни ҷавонони то 23 сола рақобат мекунад. ана инро ҷуръат ва тавони паҳлавони балҷуҳонӣ мегӯянд. хеле ғайрати шоиста кард. холзода чеҳраи нав ҳамаро қоил кард. шогирди Шералӣ Бозоров. рафти сабқат акнун шиддаташ дигар шуд. Дар 1 дақиқа иброҳим холзода бисёр ҳам ҷуръати хуб кард, ҳунари беҳ нишон дод. ҷафт шудан ва яке хатар дорад ба дигаре. акнун биёд хеле фурсатро беҳ иброҳим холзода бартараф мекунад. бисёр финали арзанда пурҳаяҷон. холзода имрӯз чеҳраи нав. ана ҳамин тартиби куштигирияш хеле усули дӯст доштааст. абубакр боқиевро бо ҳамин тартиб шикаст дод ва дигар рақибонаш нагузоштанд ки ин услубро истифода кунад. имрӯз ҷавони камсухан ва тамкин, хомӯш ва ҳунараш хеле боло. офарин чеҳраи нав. боз ҳамон тартиби пешина олӣ. ҳаракаташ хеле хуб аст нисбат ба ҳарифаш. барои суст гӯштин гирифтанаш ба Мустафо бовар огоҳӣ буд. мехоҳад дигар бора такрар кунад. ана партов, ана чеҳраи нав, ана варзишгаре ки имрӯз исбот кард. шогирди Шералӣ Бозоров паҳлавони ҷавони балҷувон имрӯз ҳам ба дилҳои мухлисонаш нишод овард. хеле холзода иброҳим қаҳрамони тоҷикистон дар чемпионати ҷавонони кишвар дар вазни 81 кило маърифӣ шуд.